ҳамон рӯзе ки ман дар бораи ҳамин духиё видео кардагӣ будам, ҳафта заказ қабул кардам, роӣ кардам. Уже ман духтаракода уже заказошона гирифтан довольни. Тоҷикистонам роӣ кардам, чанд ҷои Россия роӣ кардам, ҳамашон довольни. И духӣ бо ман аҳамият додам, дар танаш арабика ки чизе навистагия, ҳар сешам як коллексия да. И бигем ки женскойшам и мужскойшам. Рости гап аввал хостам ки маълимода падарка барам. Худам да чиқа маъқул шид, нагирифтам маълимода айё, дигар чизо гирифтам, ай дигар духиё гирифтам, барое ки буҳошон мада аҷоибот маъқул шид. Ҳамин хеле нежни хушрӯя ки иш да хушрӯя, иш да хушрӯя. А и бачаи Мустафом да маъқул шид. Так что ҳар сеша барои худам гирифтам мондам. Кадоми заказ кардагӣ нест, даступни шудагия заказ